салом алейкум подписчикони канали Gap TG. Хеле гуфта будем дар барномаамон ки меҳмони ояндаи мо Ривер МС мешава. Ина барномада даъват кардем. Ӯ худаш бо студия доштан ба онҷа даъватмон кардан, гуфтам бихе биё дар онҷа сёмкара мекунем. Каркрас анаки хеле барнома мо кардагӣ набудем. ҳозир бо 4 та мисраи дига живой мехона барои шумо. Ягон гуфтани дошти бародарҷон? Салом алейкум подписчикони канали Gap TG. Gap TG да хай коим бародара саволоша мебинем чӣ хелай бо ҷавоб метем. Ягон шок даме ятем ягон саволи интересни дошта боша надошта боша хай мо мебинем. Якум саволи мо братан, барои чӣ ҳамаи имена номи Ривер МС-ра интихоб кардӣ? Имена номи Ривер МС-ра барои вай интихоб кардам ки маънои ривер дарё мешава. Вақте ки ами репери хича чӣ мегирада, гарданша боло мегира, маънош ки мешувуме бармаш. Ин хеле девори каҷа мешувум карочи. Хиткади ба фикрам. Подписчикорам хиткадам. Мақсад ки номи асосии шумо ҳамин дар ҳаёт шуморо дар хона чӣ хел файрод мекунад? Номи асоситон? Номи асосии ман Нурислом. Нурислом беҳтарин ном дошта. Ном дидаем аймак аввалаш нур надора. Ислом. Хулоса мерем давоми саволода. ҳами соҳаи реп дар қадам монди, кай дар дили ту завқ пайдо шуд ҳами корда? Ман завқ аи кӯдаким синфи 7 будам ё 6 будам. Аммо қаблан завқ дар реп доштам. Баъд бисёр реперро агар бишиноси Беҳрӯз Набиев, Бобои Баррон. Авай ман вая гуфта будам ами мара шогирд бигире, хай ягон шогирдам нагирифта буд. Ба хай мара қарм кард. Ба талант хидам, ба ҳоли ами хидам, ба сари хидам кор кардам, якум реп ма хондам. Бози рафтуомад қатъи кадом реперо бисёр доред? Рафтуомад қатъи Шон МС, Дазл. Хайним реперое ки қатъи яка Шаҳбозам Марио. қатъи ҳамин рафтуомад дошта. Хулоса қатъи Шон МС рафтуомад дошта. Шон МС ҳам яке реперони беҳтарини ҳамин TGK ҳама мешиносаша. ҳамин фоидаи реп дар ту ҳамин фоида дора? ҳамин реп туда ки ту ҳамин кор дар даст задӣ? Реп фоида дора не ки яка пеш фоида камтар дошт. Озираш дар вақт камтар сисидем да нахондем. Баъде ки 2 сол рафтем тарафҳои ғарибӣ, баъди авай бас кардем. Хай пеш фоида дошт. Реп ҳафта баъд сума гирифтем. Хай дахо дора репо. Нашуд реп TG нашуд реп TG ки реп ҳафтао дастгирӣ. ҳамқа фоида? Хай ҳамқа фоида бо канали YouTube хай фоида дора. Барои YouTube канала? Хитишканам 100%. Ояндаи репа ту дар чӣ диданӣ? Ман ака ояндара ной бо хай чӣ хел шавад? Ояндаша худо медонад чӣ гап мешавад. Зиндаем, мурдаем иш. Ина як рӯзе раста ки ҳамин як рӯзе шава ки ҳамин ту ба ҷои Шон МС шавӣ. ҳамун статусе ки Шон МС дора ҳозир, ту ба ҷои ҳавай шавӣ, Шон МС мақсад статусаш паст шава. Ту вақт Шон МС-ра чӣ хел нигоҳ мекунӣ? ҳамун чӣ хеле ки ҳамин аввал нигоҳш мекардам, чӣ хеле ки ҳурматш мекардам, ҳамун хел нигоҳш мекардам. Савол ҳамин хелае ки мумкин ба нафси якай Шаҳбоз бираса. ҳамин бисёри реперое ки қатъи ҳавай кор кардан, мақсад шогирд гуфта ва ёра дар репош вай мекард. Ту кира дар назар дорӣ? Ралик навика. Ман хит кардам шогирд дар назар дорам, ду каса дар назар дорӣ. Не иҷа аки шогирдош бисёр аки қатъи ҳавай рафту омад тенҷ доштан, но пастипена ҳавайо кора бас кардан, иш дар дис, иш хели. Хай ака ва ё балаболӣ ки ман ҳай ба якай Шаҳбоз чӣ? Иҷа чӣ причёма якай Шаҳбоз? Яке дар ин мобайн акай Шаҳбоз вай карда боша, ҳамин кора карда боша. Не, ман боварӣ дорам вай неста, барои ки ман қатъи вай рафта омад мекунам. Хай қатъи ралик нави ман ё қадри рафта омадам надорам, намешиносам шумо, намедонам киян. Не ки қатъи якай Шаҳбоз ҳамин қашида ина 1 сол шид, 2 сол шид мешиносамаш, пеш репоша гӯш мекардам. ҳамин қашид мешиносамаш, ягон бор ҳамун хатогиам одам омад дег нестам. Фақат мужикише дегем. Трекот бисёртар дар бораи Мадина. Ман завқ аи кӯдаким синфи 7 будам ё 6 будам. мере давомаш. ҳамин ози ман аввал чӣ ба ҳамин гапа гуфтам? Чӣ сабаб шуд ки реп хондӣ? Сабаби реп першиданам радной завқ доштам. Бо хай ошиқи ҷиқида я тараф. Чӣ хеле хай мефаҳмӣ. Ина Шон насиё мегам, Мадина мегем. Марио бо чашм сиёҳ мегӯяд. Дазл Марҷона. Ҳамин хеле.
фоидаи репат ай рептиҷи медидӣ ҳа? О. Аҳози фоидара қатӣ ва ё мақсад ки корошон сис шидагия пешравишон ва шидагия реп ҳафтаам барҳам хурдагия ҳаста ё аку мақсад ки ранги пешина неста. Аку ҳози меги ки фоида надорӣ. Фоида ҳаст камтарака. Камтарака ҳа? Мақсад ай фоида да зарара дози бисёртара. Хай ака студия дорем, студия бесума ака у зарарам намехӯрем. Агар студия ба сума ишт хай зарараш бисёртара буд. Студия шумо дар кия свочиктон? Свочик мо донар. Донар. Хай бо агар ягон кас репер боша ина студия клевер мо дар тарафи Сафина. Пешти шоколадница. Пеши шоколадница. Хулоса нами ба бародармон Ривер МС файродиш кардем фаҳмидем ки ай пишти ким кадом Мадина репер шуда. Агар ки ҳаваям ҳамин видеоро бина ба холм дар тавох сан мешава. Ки бо ҳамин мақсад ки фақат дар трекош неу мақсад ки дар видеоро ҳам гуфт ҳамин гапа. Хулоса ҷои ба ҷокунӣ набуд. Хай ози бародаро ҳамин какрас дар студияшем ози мемонем 4 мисра живой бо богӣ. Минус қати живой голос қати дар бораи Мадинаҷонаш мехонад. Мерем бародаро. Production. Иншаллоҳ медонам ки як рӯзам ошиқ мешай ман ба ғама додат кардам лекаёти тай пешай э Мадина хишомай ба хонаи ғама дард ба умеди мана шаки ман намегум бар бигард касе дар ҳаёт шикастам ту буди э Мадина разва қадри касе ки яҷон бисёр наз мебина барои медона сӯхтан надубора метиш дарда о пацанай пишти ту пас мезанан номуси марда вали ту фахр бикун ки дар борад реп мехонам то ном та машҳур накунам дар ин нуқта намемонам бас мара азоб додӣ бояд натиҷаша бинӣ бояд китоби ғама варақ зада хонда бишинӣ баъд мефаҳмӣ азоба мевардорам сари хама ай қафош месӯзонам муаллифи китоби ғама нахони ману мучишма далоиқи диданта чӣ ғаме мара доди худо да сарат бигарда. Хулоса гӯш кардем бародара чиста дар бораи Мадинаш хон фақат дар темаи ошиқӣ сахтӣ? Андердам созим радно. Андерда созӣ? Хай бику як 4 мисра ки дига андерша гӯш мекунем баъд дар комментари анализ мекунем ҳамин бародаро ки кадом равияда исостара. Ай подвали торикам ина буромадма подлизай репи тоҷик бера шаед дамира ки ма беэҳтиётам сухану марговарай репи сиёҳи кулоби яй дуруни куна шарай мепара мезана мекана мекаша мешапа дар болои бит муаммои треки мара додар намекуни хит репи ма сиёҳая раён боша торикай калимои хари бадум хокаги болои битай фахр канай пишти реп ё ай репер бадана дар алоқа риверем сияй калимои сахтар бадана чи дар реп ҳақиқат камай фақат мебуфени файдастони чӣ намия чӣ хай мекане тариф рақамо як дасавед баскане падизагира монен гапо ҳақиқат пешбара репи тоҷикира ҳозирай мухлиси репда репер ганда бисёрай тексто плагиятай фахрай рӯи миллионай касе ки мада дисад ё ки намёк додад мада бародар бед ё душманам гапома ҷокан калада ки ма западло медонам нота даре гирифтана даже западло медонам хатита гап задана барои ки мада похуяй комед мода ба хелем валла шумо тарифакем бо ба дили худ реперен гӯш кун гапои мара о бикун мозги сара барои ки муаммои ма меғалтона шеринара. Ҳамин реперое ки нав қадам мемонанд ҳавайда ту чӣ гуфтанӣ? Реперое ки нав қадам мемонанд барори репхонӣ ва ёда барори репхонӣ барори репхонӣ бихонанд ина ма дапустим репер нестам инам ҷама миём мегӯм ки ҳамин хема репер нестам мақсад намара мехоҳам реп бихонам реп бихонам хана ма 2-3 запис мекунам мебинем ки результат неста. хай аквая кӯшиш мекунӣ анами кӯшишамам пурсидестам та фаҳмидем охина хай морам мехебдем аввал морам реп да завқ доштем хай якум трек ҳаёти камбағал буд дар бораи Мадина будавай морам хондем хай ҳамун трек мора некем як трекум ки машҳур шида вай буд якум трек хондам ҳавай машҳур кард мара камтара. Хулоса кадоме ки репери нав қадам мемонед ай пишти Мадина судоба рудоба негина хулоса мо дуромадем канали Ривер TG дар оҷа мо дар бораи
трек ба номи номҳо буд. О, Хулоса ин бачаак ҳам ҳамин дар таво вай буда ки дига ҳамин фақат ном фақат. Ҳамин айномаш маълуме ки фақат дар бораи ном рафтагия. Ҳамин сар мекунад нигина ҳама чи хеле охи. 32 мисра фақат ном ай хеле ягон вай неста. Нигинаши значит ки дим мисраш охириш амина қад тамом мешавад. не видео ма видео кардам вақте ки треки номҳо гуфтум мебурорам. Барои як шанс мухлиса буд ки номи арӯси шуқати худаш дар чи биёяд дар реп. Ба марам аму нията кардам чи хеле ки эми бикарда буд. Мурам гуфтем ку ябо кинем мешда ягон результат мета. Хай навистам бо номошуна да ном реп гирифтем. Ба уҷа допустим меги ки парочка қатӣ иштагиан. О, парочка қатӣ. Одамое ки мешиноси ҳавайра парочка шуда. не уҷа касе ҳаста амуҷа номошуна дар комментария нависагиам. Допустим ма қурбон бошам, уҷа да қурбонгул арӯси ма боша баъд да уҷа ма меовам ки номуа. Хая ка уҷа Магарам номҳо дира бурорем. номҳо дира мебурорем ки иншаллоҳ насиб видео ме. Хулоса братан барномаи мо ихелай. Мо аввал бояд тар барномаро мефаҳмондем, баъд видеоро сар медодем. Хулоса барномаи мо ҳамихел мешавад ки як сезон ай 10 репери иборат ҳай. Мақсад қати 10 та репер мешавад. Якам ҷонфидо қатишид, диям фидо респро шогирди рали қати. Сеюм қати хитай братан ҳар як реперда мо код додагем ака. Коди хидат ака A0003 мешавад. Ай хидат ака баъде ки якам сезона буд кадем қуракашида меён чия? Қуракашида неде ки радной. Я хали овай дастай ку лото фамилия. дуруят шами кашку ҳамунҷада мо 10 та қоғаза када дорем ҳамун вай мегирем хулоса кодора ҳамунро қад мекунем мемонем вақте ҳам даста медозим мекови уҷа акия кудак ҳамун мегирем ки вай на репера вай на бомба карочи бомба мегира хулоса коди кадоме ки ғалти коди кадом репере ки ғалти мо кода видео мекунем хулоса видео мекунем агар ҳамун коди худат да яке тағдир баландӣ кунад да таклип ай тарафи канали гап тиҷи туҳфа чӣ мешавад туҳфа мешавад якташ чиста барои канали ривер тиҷи мешавад худаш мо да трека пешниҳод мекунад сценариаша мо менависем ҳамаш камера монтаж фақат бародар як кор мекунам ода флеш меораву ай флеш ҳамун клипша мегираву меравад дар каналчаш мегзаронад. Дим клипе ки мо гуфтем у дим клипа имедроя фақат ҳамин қакоре када метавона ай канали мо поделитсия мекунаша дар каналчаи худаш мемона рекламаш мекуна. Дим клип барои мо мешавад. Клипере трекере и интихоб мекуна хайна допустим мега номҳо ду мебирояд агар и бага номҳоро ма клип мекунем якшама план да мегирем ки номҳо дура ма худам дар клип кунам. Ҳамин хел меша. Хулоса бародаро обод бошен инай ба барномаи хештег гап сеюм қисмаш хулоса бо барномо тенштен меша ягон гуфтанӣ дошта бош бародар хайка дига гуфтанӣ надорем барори кор ҳаматонда чӣ хеле ки ҳастай бидроем бародаро подписчикони канали мо канали бародар ривер тиҷи бидроен иам дастгирӣ кунен иам кам кор куна мақсад хирсан шава бо пеш ҳамин чӣ қайр ки просмотр зиёд чид ҳамун қасд ҳамуқа пешравӣ зур мешавад вақте ки братан о я тадита мешаи мен ҷушиша меги я дар кор нест меги фоида нест ҳечбараш мекунӣ онам бачара бин дига ютуб сагира парвар гуфта хондест ҳама уже ҳама ютуб ҷа часпида тиҷира пардохтани ютуб ҷа часпида ҳамин магарам ҳамин кадоме ки отана дура бахром ҳамин ютуба ота гуфта бигарда хулоса бародаро ба нафси ягон кастон намерасем бидроен поделитсия кунем видеора барномаи ояндаи мо хештег 14 кеша чӣ хеле ваъда дода будем дар канал мепартем аввал ай бародар меша ба ай кеш хулоса хонаобод бошен лайк подписатсияра аётон набурорем.